ҳукумати тоҷикистон мавъизаҳои имомхатибонро дар масоҷид бо ёрии камера назорат хоҳад кард чи хеле ки раиси маркази исломии тоҷикистон саид мукаррам абдуқодирзода баён намуд чунин чорабиниҳо барои дохил нашудани мафкураҳои бегона дар байни мардуми тоҷик гузаронида мешавад гуфтору рафтори имомхатибон бояд таҳти назорат қарор гирад иброз дошт ӯ ба гуфтаи саидмукаррам назорати имомхатибон аз тарафи мутахассисони маркази исломӣ бо ҳамроҳии коркунони кумитаи оид ба корҳои дин дар тоҷикистон бурда мешавад мушоҳидон қайд карда мегӯянд ки маркази исломии тоҷикистон аз номи дини ислом сиёсати ғайриисломии режимро дар тамоми корҳояш дастгирӣ мекунад ва манфиатҳои золим раҳмонро пеш мебарад таҳти назорат гирифтани эмомхатибони дар борӣ нишон медиҳад ки ҳукумат ҳатто ба онҳо ҳам боварӣ надорад масалан аз аввали соли ҷорӣ дар қаламрави ҷумҳурӣ даҳҳо эмом хатибони дар бораи бо гумонбарӣ дар экстремизм аз тарафи ҳукумат ба ҳабс гирифта шуданд